хонандагонро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳри Нав, шуъбаи маориф ва волидайну омӯзгорони онҳо истиқбол гирифтанд. Дар озмуни байналмилалӣ ба номи Леонардо, ки дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия баргузор гардид, 9000 иштирокчиён аз фанҳои гуногун корҳои илмию тадқиқотияшонро пешниҳод намуда байни ҳам заковату дониши худро санҷиданд. 12 нафар хонандагони муассисаи таълимии хусусии Литсеи Нур дар ноҳияи Шаҳри Нав бо нишон додани малакаи маҳорат ва донишу заковати хеш ба гирифтани 13 медал, аз ҷумла 1 тилло, 4 нуқра ва 8 биринҷӣ мушарраф гаштанд. Я получил первое место в международном конкурсе, который называется «Леонардо». Нет, это было трудно, но мы старались по всей своей гордостью и получил первое место. В международном конкурсе «Леонардо» заняла 3-е место. Я очень рада, что участвовала в этом конкурсе. Я хочу поблагодарить нашего президента за то, что он создает такие условия для нашего народа. озмуни байналмилалӣ ба номи Леонардо соли як маротиба баргузор мегардад, ки хонандагон имсол аз 21 то 23 март дар он иштирок намуданд. зиёда аз 12 нафар шогирдони ин муассисаи таълимӣ дар ин олимпиада иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардида обрӯ ва нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистонро ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоштанд ва боварӣ дорам, ки дар оянда низ иштироки шогирдон аз ноҳияи Шаҳри Нав дар ин озмунҳо, дар ин олимпиадаҳо боз ҳам аз ин ҳам зиёдтар мешавад. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон иброз карданиам, ки барои насли Навраз чунин шароитҳоро фароҳам овардан. бинед, ки хонандагони мо дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок намуда чунин ҷойҳоро мегиранд, яъне ки мо аз насли ояндаи худ бо боварӣ гуфта метавонем, ки онҳо ояндаи миллатанд, онҳо ояндаи Тоҷикистонанд. бояд гуфт, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳадафи муҳимтарин ва самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии худро беҳбуд бахшидан ба маорифи миллӣ, баланд бардоштани сифати таҳсилоти мактабӣ, ворид шудан ба фазои таҳсилоти байналмилалӣ ва истифодаи стандартҳои байналмилалии таълим эълон кардааст. ҳамин иқдом буд, ки хонандагони муассисаҳои таълимии мамлакат рӯз аз рӯз ба омӯзиши илмҳои дақиқ рӯ оварда дар олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ натиҷаи хуб нишон медиҳанд.